салом алейкум дӯстон, ҳама каса созани хубем. Барои шумо 200 та подаркаи зарда тайёр карда монем. Касоне ки магазини Риафон телефон харидорӣ мекунад, подаркаи зарда макру метавонед. Ва дар ҷа бошад грандиозни подаркош медонед чи дар ҷа. 3 та телефони Spar 20 Pro ра мондагием, ина биёен. 3 та Spar 20 Pro зира дадри шавичош мемонем, бо дадри амир чия мемонем. Касоне ки бур кардан соҳиби 3 та телефон мешавад. Ин 3 та телефон нигаҳ кунед. Spar 20 Pro нархш бошад 8990 рубл, памяти 128 гигабайт, тарзи кор карданшам вообще аҷоибай, нигаҳ кунед. Метавонӣ бозӣ кунӣ, WhatsApp, Telegram, YouTube метавонӣ бемалол истифода барӣ. Стекло, чихол худаш дорад телефон, подарка мешавад ва беғарз аз 3 та грандиозни бо ҳастаи хали подарко, колонка, соатҳои дубаяк, женской, мужской, повербанкҳои 10000 мача, 20000 мача. Иҷа бошад машинка универсальный, оли нист подаркор набровардем. Миво, ай компания Миво, наушники беспроводной. Ҳардаш кор мекунанд, хали ранги подаркои нест, обични ядш кор кунад, ядш кор накунад. И чиста гарантия метавонам нашоти наушник ҳардаш 100% кор мекунад, 1 сол зиёд мебарад. Ва касоне ки магазини Риафон телефон харидорӣ мекунад, як та дига подарка аст. Агар ки дига шаҳрҳои Россия ҳам бошед, шумо метавонед дар ҳамин номерҳои рекламдагӣ нависед. Агар телефон харидорӣ кардем, через WhatsApp шумо да подаркатон ҳуи кардан метиҳад ва как пешна подаркҳои зар. Ва дар ҷа бошад ҳастай Samsung i06 сар карда то 55 ҳастай Spar 20 Pro 8990 рубл гуфта гузаштем. M-Horse i14 8500 рубл, Conroy X7B ҳастай нархш 12990 рубл дар аксарияти сайт то пага 12 декабр. Redmi ҳастай дар ҷа Poco Redmi ай 7500 рубл. Телефони Infinix Tecno ҷа бошад моделҳои нав омадаги Tecno Camon C, Tecno Neo PowerShell ва Infinix GT 20 Pro GT 20 Pro ва Spar 20 Pro Plus ози подробни дар дига видео гуфта мегзарем. Ва дар ин видео бошад як та лайк мемонем, дар канал обунаш намемонем. Ин видео лучши дар дига дӯстотон равон кунед, хабардор шаванд ки дар магазини Риафон подарка дода мешавад барои шумо ва 3 та дига подаркаи грандиозни телефонои 9000 рубла Spar 20 Pro. Ва чӣ гуфтани дорум, касоне ки агар ай магазини мо хали телефон харидорӣ кунад, подаркоша гуфта гузаштем 3 та телефон ва дига подаркое ки обични 1500 рубл сар мешавад. Ва дар ҷа бошад авиакасса аст. Касоне ки агар билет дар кор бошад, дар ҳамин номерҳои рӯи экрамдагӣ 920 371 0388 да менависад ва дар WhatsApp шумо просто сурати билетон, сурати паспортон равон мекунед, сурати айс бошад электронии билетон равон мекунад. Ва адреси мо бошад метро Бутырская, выходи 4 торговый центр Зелёный. Касоне ки омаданӣ хоҳанд дар Москва бошанд, метавонанд ҳамин адресҳои мо биёянд ва телефоно ай наздик дида харидорӣ кунанд ва ба дига шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонем. Дига шаҳрҳо через почта ва Россия Тоҷикистон бошад ба через самолет равон мекунем, дар муддати 3 рӯза мерасад максимум. Метавонед заказ кунед ва мо шуморо телефонтон равон мекунем. Саломату хонаобод бошед.